Ҳам қаёдит кардам ки дастонатро ҷамъ кун. Эва бачаита. Дасти холӣ омадӣ. Инҷо маҳбас мебошад. Самбуса биёрӣ намешавад. Э бародар, самбуса чие? То таҳпушта овардум. Дар куҷо аст? Шаурма, хот-дог, писта, бодом, чакида, ноз. Чакида ноз мумкин набуда. Хай дур овардум через карох. Чикор кунем дига? Ин ҳайкали Чингизхон намерафта боша иҷа. Чикор кара гаштӣ? Чӣ хели? Чикор кунам? Ман хуб ҳастам. Девона, чӣ хел чикор дорам? Инҷо маҳбас аст. Корҳои ман хуб буд. Ман дар инҷо чикор мекунам? Э бародар, зиқ нашав, иншолло дар амисия мебурӯй. Ту бо чикор машғулӣ? Янга чӣ ҳол дорад? Э биё мо янгата. Тиллоро гирифту гирехт. Э не. Шавкат, ба ту як чиз мегӯям. Ин тавр шуданаш маълум буд. Ҳама ҳами гапи туро мегӯяд. Ман аз куҷо медонам ки ин тавр мешуд? Он шаб вақте ки ман шуморо ба меҳмонхона бурдам. Ҷонам, қасри миллатро бубин, чӣ тавр зебо аст. Нагуфт, ҳеҷ чиз нагуфт. Ҷонам, чунин намуд мошиндор мешавем. Барвақт мегуфтам. Ман нав фаҳмидам ки ӯ кавалери пулдору мошиндор мехостад. Ҳаминро барвақттар нагуфтӣ? Чӣ хел барвақт мегуфтам? Он рӯз ту дар осмон будӣ. Ба худо дуо мекунам ки он мард намирад. Агар бимирад, ман тамом мешавам. Парво накун, он мард камтар беҳуш шудааст. Худо хоҳад паго ба ҳуш. Э бача, куҷо гум шудӣ? Биё ки ман танҳо зиқ шудам. Э ман рафта устои хатнагарро биёрам. Давид, ягон чуқурӣ ҳаст ки ин се бадбахт ҳамуҷа набошанд? Ой бародар, ой бародар, нагурез. Одами мусалмон аз хатна мегурезад магар, а? Исо, ой бародар, Исо. Ин ҳамон попи мо нест магар? Худи худаш. Камоли сиёҳ, биқап, папа, барем хатнаш кунем. Биқап, камоли сиёҳ, биқа, биқа, биқапаш. Хӯрдагитон заҳри бадантон. Унал мебурям ра бихар. Нақапидиш охи. Э мардак поп гирехтеста. Ино паси поп барои чӣ медаванд? Поп, поп? Чӣ гап бошад? Бодаве мардак. Зу биқапаш, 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 биқа, биқа, канам биқапаш, биқа, бакака биқап. Ана папаналат мурдула гирехт. Ё Аллоҳ! Э, чаро ту мегурезӣ, Шарофиддин бародарам? Бин, барои ту шуда як устои хатнагар овардам. Дасташ бисёр сабук аст. Ту натарс, дард намекунад. Ист охир, бародар, ба куҷо меравӣ, а? Помогите. Чӣ гап аст инҷо? Шумо аз ҷаноби поп чӣ мехоҳед? Комиссар, мо Шарофиддинро хат накарданӣ ҳастем. Шарофиддин гуфтӣ? Шарофиддин ки аст? Сардорам, Шарофиддин ба фикри мамо поп аст. Э гӯш кун, магар номи поп Шарофиддин мешавад? Мумкин ягон рагаш тоҷик бошад. Э, хомӯш бош, Левен. Шумо аз поп чӣ мехоҳед? Гуфтам ку комиссар, ӯро мо суннатӣ мекунем, суннатӣ. Канъон, ту девона ҳастӣ, а? Ягон попро хат намекунанд магар? Охир поп мусулмон шуд. Мусулмон шуд? Бале комиссарам, танҳо хатнааш намерасад. Агар иҷозат диҳӣ, онро ба ҷо орем, ҳамаш пурра мешавад. Устои хатнагар, бе ҷаноби попро гирифта меравем. Э як лаҳза, модоме ки ӯ мусулмон шуд, чаро либоси попро мепӯшад? Акай, унали на мусулмон шуда, вале одат кардагӣ нест. Ҳоли агар хатнаш кунем, мумкин ба мусулмон шава, одат кун охир. Э бас, хомӯш бошед. Охир ӯ намехоҳад ки хатна карда шавад. Магар бе хатна мусулмон мешавад, комиссар, а? Чӣ хел мусулмон? Охир ӯ поп аст. Комиссар, ҳиҷрӣ васила шуд, калимаи шаҳодат овард. Ҳамаи мо шоҳид ҳастем, ҳамин хел не, рафиқон? Шоҳидам ман. Бале, бале, мусулмон шуд, шоҳидем мо. Сардорам, агар ин мусалмон шида бошад, дигар ягон илоҷ надорад, ягон роҳ надорад. Бридан дар кор. Барин, барин, бибринед, барин, барин. Як хонада барин, чӣ кунед, масъалаша бинед. Хат нашкунед. Чӣ хел хат накунӣ? Ҳоло истед. Вай, аз поп мепурсам. Ҷаноби поп, Ту дар ҳақиқат мусулмон шудӣ, бародарам? Агар гӯям ки шудам, Канъон маро хатна мекунад. Аз ҳама бада Шавкат буданамро мефаҳмад, аниқ маро мекушад. Агар гӯям ки мусулмон нашудам, қиёмат мешавад. Ё Худоё, ту маро бубахш. Дидед охир, нашудаам мегӯяд. Ҷаноби поп, ту чӣ хел одами мунофиқ будаӣ, а? Аз пушти ту шуда ман ҷустуҷӯи Шавкатро раҳо кардам. Эй, яъне ту мусулмон шавиву аз савобаш як қисмаш насиби мо шавад гуфтам. Модоме ки намехостӣ, чаро нагуфтӣ ки ин қадар саргардон кардӣ моро? Аз инҷа рав, гим шав. Тамом, ҷаноби поп, метавонӣ равӣ. Дай бог вам здоровья, большое спасибо. Устои хатнагар, ту ҳам рав дигар. Чуар охи бизан و خمیاره. تو چه خیلی انسانی охи عقل نداری؟ آرام شو لیمت، آرام شو، آرام شو لیمت. گوش کن، اگر یک خور در پای سومن میغلطید، به نمی چوب در سخت میزدم، پاچت میشکست. تو به عقل کودک توی میبری حیوان؟ ای لیو، سفسطه نگو، بشین، بشین حیوان، در بالای سر رنگ درخت راست نیست؟ ба туй бурдам, гуфтам камтар рақсу бозӣ кунем, духтарак вақташ хуш шава. Худат нагуфти духтарака бар? Беақл, ман гуфтам ки туй бар рақсу бозӣ кунад, хурсандӣ кунад, нагуфтам ки қатъи мафия бар тир шапа кунад. Оҳ, рафиқ Чорчашма, мо хато кардем албатта. Дар ҳама туй мафия омада тирпаронӣ мекунад. Маро масхара карда истодаӣ. Аз куҷо донам ки дар туй тирпаронӣ мешавад? То охири туй мо садои тир гӯш кардем, ба болои сармо тир гузаштеста, и боша омада. Машаллоҳ. Вай, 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 не остался никакой сомнения. Ты точно калтакелас. Бародарам ҳам аз Камоли Сиёҳ хушаш намеомад. Вой, бародарам, зинда буда аз ту инро медонистам. Неки бадбахт, туи афти безебта чӣ хел хушрӯ кардӣ, ҳеҷ боварим наомадеста. Ҳам чӣ хел полис шудӣ? Ҷунта худо бигираӣ. Неки зури бародарам. Як чиро нафаҳмидам, ҳеҷ нафаҳмидам. Барои чӣ мара нагуфтӣ бадбахт, ҳа? О як даҳан Шавкат ба мегуфтӣ ки ман келас зинда ҳастам, мемурдӣ? Э худоро шукр, хайрият халос шудам. Омада омада фақат мара меқапана. И чӣ гапа? Э худо. Э бача, ба худо сар битен, чо мекунен? Хе уболай охи наход я мусулмона. Сарм битен. Э, сар битен, ман мусулмонам ба худо. Акай Канон, биё ки бою мара қапида. Оромист. Э бача, ман ҳаме одам борим фаҳмондум ки ман мусулмонам. Дароро кам кун. Киро фиреб мекунӣ? Мусалмон шудааст. Ту танҳо Канони девонаро фиреб дода метавонӣ. Зуд ба мо як сеҳри насронӣ омода кун. Муаззине ки бо духтарам аст, бояд ӯро аз духтарам ҷудо кунам. Аа, мушкилии шумо ҳамин буда, акаҷон. Зудтар намегӣ намира. Барои ҷодукунӣ як ду чиз мегум, биёрен. Пахтаи сиёҳ, чӯчи кулобиро рӯдоша, як дона калтакелас, одамам боша мешавад, се-чор дона лампочкаи каммасраф, утукои навбуромад я се-чор дона. Агар зуртон бираса, ҳама ямира якҷоя мекунед, дар як стакан менӯшен, ака. Чаро ман бенӯшам? Касера зиёд мефора ки ҳамоно ҷудо шаванд, бояд ҳамон бунӯша, таъсиру зиёд мешавад. Ман наменӯшам. Ихе боша сарти ман бирам. Ин нӯшад намешавад. Афти хунук ин намешавад. Ин чӣ хел сер аст ки ту худат ягон кор намекунӣ? Рост гуфтӣ. Фаромӯш кардам, агар ягон стакани аз наразвини дошта бошем, ба ман битен. Сипоси бепоён ба шумо. Анамон чизое ки гуфтам ку, ҳамаша қатъиян ами туфи ман якҷоя карда бунӯшем. Фаҳмидӣ? Чӣ гуфта истодаӣ? Ана ҳама сеҳру ҷоду дар ҳамин аст. Агар форатона ки мо ҷудо шаванд, ҳамира бунӯшен, ягон зарраша начаконда. Марҳамат, эҳтиёт ку, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ бародар, ман рафтам. Саломат бошед. Марҳамат, оби хунук харед. Тағо, ба ман ҳам як об деҳ. Шавкат? Лабай, устод. Чхел, устод, маро нашинохтӣ? Э, калтакелас? Дод назан, дод назан. Рафтем. Рафтем, дар роҳ ҳамашро мефаҳмам. Бародар, бахшиш, мо куҷо рафта истодаем? Шавкат, халастой рафта истодае, ки сӯзишворӣ насӯзад. Каме чиро хӯрда истодаӣ? Э, бародар, мегӯянд исроф ҳаром аст, ту инро намедонӣ? Ин чӣ намуд? Воситаи нақлиёт? Бародар, ҳамин қадарашро бихар, баъд гап зан. Э, бародар, ту кай ай маҳбас баромадӣ? Кай ба ин ҷо омадӣ? Кай домулло шудӣ? Шавкат, сафсата нахон, ман аз он ҷо гурехтам. О, гурехтӣ? Гурехтӣ! Дод назан, ҳама мешунавад. Шахсеро ки аз марг халос кардам, ӯ сардори мафия будааст, мехоҳад ки маро кушад. Фикр накун, ба ёдам биёяд, асабӣ мешавам. Гӯш кун, то гирифтани шиноснома ман имом мешавам. Бо баробари гирифтани шиноснома ҳамоно ба хориҷа меравам. Фаҳмидӣ? Маро надидӣ, нашунидӣ. Фаҳмидӣ? Э, бародар, чунон гап мезанӣ, ки гӯё маро намешиносӣ. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Одамони маҳалла барои истодани ман хона ёфтанд. Бояд рафта онҷоро бубинам. Ту зуд аз ин ҷо бирав. Ягон мушкилӣ шуд, ба ман занг зан. Майлаш, майлаш, акнун рав. Э, домулло, рав. Бо сақиш хоҳидан рӯза мешиканад? Э, девона ҳастӣ, чӣ ҳастӣ? Дар ин ҷо саволдиҳанда кифоя аст. Ягон мушкилӣ шуд, занг зан, бародар. Э, рав, гум шав. Шавкате, яъне нақшаат хуб аст? 111%. Яъне гуфтанӣ, моро бо ин либосҳоямон дигар намешиносанд? Абаша, ту ҳозира маро бовар намекунӣ? Худои тавба. Сами, ба худо ҳам хурсанде ҳастам, ки Чаро хурсандӣ? Бародарам калтакелас мегӯянд, ки зиндае. Ҳозир ҳамин хабара мебарам, дар арӯсак мерасонам. Шавкате, бас кун, бас кун келасгӯиятро. Агар Азми моро бинад, чӣ мешавад, медонӣ? Мо аз ин ҷо ба ҳуҷраи духтари ӯ медароем. Ту чӣ одами тарсончаки? Азми бозӣ мо надо зинапояра ҳукма буром. Ба ман фармон надиҳ. Е, гапакам ки бардор. Садоятро набарор. Асабон вайрон шуде, телефонҳои духтароша гирифта. Рости гап, худмам намефорид, ки мо телефон бигирам. Як тараф бе, як тараф бе. Сами, биқал. Зуд баро, фусмол. Дастамро зер кардиму тамом. Абаша, девонагӣ накӯ, ҳамера хушрӯ. Хеле хуб. Шавкат? Нозияҷон, бия, мушакат кунам. А, духтар пеш. Ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Ишқам, ягон кас пеши раҳи моро намегирад. Сами дар куҷо ҳаст? Инҷоям, сулҳиямо. Асалаки ман, чаро ба ин ҷо омадед? Гӯш кунед, ба худо, ин бор падарам шуморо зинда намегузорад. Рӯи пападару сиёҳ ҳамин карад. Ай пешум буроя ку, инами дасти ростум кати шапалоқа дар паси калаш мефурорум. Маҷнун мешавам, ба кӯҳистон меравем, Фарҳод мешавам, кӯҳҳоро мекафонем. Асал, ман барои ту ку Фарҳода кӯҳпӯш кати мекафонум. Э, кия? Эй, вах, падар! Очаҷон! Ҳаётатон сӯхт, лаънатиҳо! Шавкат! Кани, кани, поён шав, лаънатӣ! Бадбахт, кани инҷо биё, ту чӣ Падар, ором шавед. Назди духтарҳои ман биёӣ! Ту мегӯям, инҷо биё, ҳайвон! Сами, чӣ кор мекунӣ? Ҳеҷ чиз нашудааст, худо. Шавкат, бипар! Зудтар, зудтар! Ин беақл, ман ин баландӣ чӣ хе мепарам? Лаънатиҳо! Бахшиш мепурсам аз шумо. Дастамро гир, мегӯям! Гурехтем, гурехтем, хайр. Истед, беномусҳо! Падарҷон, хуб ҳастед? Шумо то куҷо мегурезед? Истед! Падарҷон! Ин девона аз ҷо фаҳмид модаҷаем. Нагурезед! Истед, мегӯям, нагурезед! Сохтакорҳо! Е, мардак, мо ҳамин духтарои тура ба обрӯ гирифтанием. Кушо, даро кушо. И пата нигоҳ, поша блок мемонад. Телаш ки. Ҳар доред уро. Ҳа, бага. Эй, Шарофиддин, о чаро ин қадар ғам медиҳӣ? О, гуфтем ку, дард намекунад. Пеш дароед, равед, ӯро дароред. Э, бидро, бидро. Ӯро дароред, дароред. Ту месанам, бидро мегум, э, намефаҳмӣ. Э, бидро, бидро. Акай духтур, қурбону чавум ака, мана дар сесолагӣ малакай хатна кардаган лозим нест. И одамо мара дуздида овардаган, мехоҳанд кушанд. Халос кун мара, акаҷон, илтимос, қурбону чавум. Алакай пулашо дода. Бисмиллоҳи раҳмон раҳим, ака, суннатӣ охи ама мара хатна кардагиам. Агар бовар намекунӣ, ака, ку ана хуб. Ё худоё, ана бо ин. Ӯ ӯ чи ай? Э, ёри диҳед! Э, бародар, э, бача, ту дарахт намебурӣ ё икати? Э, тавара чӣ кор мекунӣ? Манам ман беақл. Бародарам, ту ҳастӣ? Қасам мехӯрам, ки ҳафт пушта тозае, бародар. Хомӯш бош, дод бизан, дод бизан. Хомӯш! Ёри диҳед! Хомӯш бош! Худо туро ҳидоят кунад. Қадар вазм. Бас кун, қариб таом кардем. Ба фикрам поблат хӯрд. Мегум, моро дар ин яксолагимо хатна кардан, ҳеҷ дар парда нафаҳмидем. Эттаматонро гиред, ин қадар мардҳои серҷоғ ҳастед. Тез ку, тез ку, бародар, ки надурам. Э, худоё, э, мебуране. Ёриам кун, ту дод зан, дод задан гир. Э, акай духтур, илтимос, ин корро накун. Э, дард ёфтам, э. Э, бас кун фарёдро, э. Э, бояд ту ба ман раҳмат гӯӣ. Ба нияти ҳама мувофиқам. Иқтидо кардам ба имоми ҳозири истода. Аллоҳу акбар! Э, бача, чӣ гап шуда? Ки мурда, я? Тинҷа, э, бача. Намози ҷаноза. Зубайрҷон, ба мо хонаро нишон намедиҳӣ? Албатта нишон медам. Аз куҷо оғоз бикунам? Аз ҳуҷраи рахти хоб. Диди чӣ мега? Спалита нишон бите мега. Якм аз ҷои хоб сар кунед, безеб намешава. Биёмоне. Ширине ки худат бигӯй, ҷон. Маъқула шуд. Зубайдро хушаш омад. Спални ма нишона битум, тамом? Хай, бихер, рафтем. Паридем. Рафтем. Э, ҷаноби Мурод, дар ин ҷо хоб буд, бурдааст. Бихер, дар болои спалнит хоб ка. Ай, ба намедонӣ? Бародарҷон. Ҳа, бигӯ. Як гапро ба ту бигӯям. Бигӯ, бигӯ. Бо фаромӯш накарда бошӣ. Чиро, Шавкат? Яъне ҳамун даврои сарвайронӣ да бо ҳамин зан оиладор шуда бошӣ ё фаромӯш карда бошӣ? Э, писарам, ту бозгаштаву баргашта мавзӯъро ба қафо бурда истодаӣ. Дар аввал ин саволро пурсидӣ, ман ҷавоб додам. Такроран инро напурс. Майла, Шавкат, ба худо ки ҳозир бо ин шартаам дар пешонаат мезанам. Тамом, тамом, бародар, размери пойафзолат 53 будааст. Оиладор шуда бошам, мегӯям ки оиладорам. Тамом, бародарҷон, охи ором шав. Ман ҳам ҳаминро гуфта истодам, ки як муҳокима кунем, яъне муҳокима карда проблемаи туро ҳал кунем. Шавкат, е, гум шав бо ин муҳокимароният. Ту магар сардоре ки муҳокимаронӣ мекунӣ, а? Сардорӣ магар?